ба иттилои масъулини муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои нақлиётгарди шаҳри Турсунзода имсол дар ҳудуди шаҳру ҷамоатҳо таъмиру азнавсозии зиёда аз 100 километр роҳ ба нақша гирифта шудааст. аз ин шумора наздики 5 километр роҳ ки дар ҳудуди ҷамоати регар пешбинӣ гардидааст бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони ватандӯсту ободкори шаҳри Турсунзода пурра асфалтпӯш карда мешавад. то ин муддат 70 километр роҳҳои маҳалливу ҷумҳуриявӣ дар тавозуни муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Турсунзода буда нақша аст ки аз таъмири ҷорӣ бароварда мешавад. хушбахтона соҳибкорон низ барои ободу зебо намудани маҳалли зисташон тарафдорӣ намуда пайваста дар корҳои ҷамъиятӣ саҳм мегузоранд. байни деҳаро мо асфалтпӯш карда истодаем. мана ҳозир мо ба соҳибкори маҳаллӣ Алишер Хидиров дастгирӣ карда бо раиси хоҷагии деҳқони Рамазон Дилшод Юлдошев ёрдам карда мо ҳамин корро ташкил кардем. бо мана муассисаи давлатии роҳсозии шаҳри Турсунзода мо бевосита дастгирӣ карда истодааст. тобистона бошад бо 2,5 километр асфалти вай дорем, маҳаллӣ дорем, насиб бошад 100% асфалт пӯш карда мегирем. дар тавозуни муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Турсунзода ҷамъ 281 километр роҳ мебошад ки 28 километр роҳи ҷумҳуриявӣ ва 253 километрро роҳҳои маҳаллӣ ташкил медиҳад. дар таъмири аксар қитъаҳои роҳҳои маҳаллӣ сокинон низ ба тариқи ҳашар дар корҳои ҳамворкунӣ иштироки фаъолона менамоянд. ба андешаи онҳо саҳм гузоштан дар корҳои созандагии як гӯшаи ватани худ шарафу ифтихор аст. имрӯз аз тарафи муассиса тасмим гирифтем ки бо соҳибкорони маҳаллӣ ки дар асоси сипориши пешвои миллат асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ ҷаноби оли муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ки аз паёмашон бармеояд тамоми имкониятҳоро истифода бурда дар тамоми роҳҳои маҳаллӣ, деҳаҳо ва роҳҳое ки ба манзараҳои сайёҳӣ мебарад корро ҷонок намуда асфалтпӯш намудани роҳи деҳаи шаҳри Сабз бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ Алишер Хидиров роҳандозӣ гардида дар ин амали хайру савоб фаъолони деҳа аз қабили Меликов Маҳмадазим, Олтибоев Маҳмадмурод ва Дилшод Юлдошев саҳм гузоштанд. бояд қайд намуд ки сокинони ин деҳа дар якҷоягии соли гузашта 2 километр роҳро аз таъмири ҷорӣ бароварда буданд ва дар оянда нақша доранд ки роҳҳои байни деҳаи шаҳри Сабзро ба пуррагӣ асфалтпӯш намоянд.